Е, Дилшодҷон, е, ассалому алайкум, балота гирам. Е, сози, саломатиён аст, тинҷи, корон аст, кадом шамоло, тинҷи, зиндагиҳо чӣ? Мешад, ака. Ҳа. Ай духтур буромадам. Е, худо нигоҳ дорад, ки касал? Худам диагнози духтур манам, маза нест. Е, ба худо, ҳамин ростае? Ай духтур буромадам, мошина дузидиян. Хона меом, хона дар гирифта, ягон чи намонда. Ҳами алов шида, дар гирифта, ҳамаи чи ҳамихе дар гирифтаги, хонада ҳеч чи намонда. Занак гудакора гирифта буромада рафтай. Э, номпазаде, укаҷон, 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 мефаҳмам, зиндагӣ пастӣ дорад, баландӣ дорад. Мард бош, ин пастиҳоро худо агар хоҳад, паси сар мекунӣ. Ё. Малиш, хона биёй. Биё, бечора. Я, писари аки Ғанӣ, Дилшодҷон, салому алейкум, созӣ? И худатми? Ҳо, ман. Чӣ хеле зиндагиҳо, чӣ ту, додарҷон? Як сол пеш ба ёдтон ҳастай, ҳамаша нақл карда будам ку? Ҳамон вохӯрӣ як сол шид? И дар хотирам ҳастай, а? Шумо гуфтед, зиндагӣ пастӣ дорад. Гуфтум, гуфтум, пастӣ дорад, баландӣ дорад, рӯ афтода нашав, гуфтум. Гуфта будед. Ха, зиндагиҳо чӣ ту? Э, соли гузашта ҳама гапу корое ки дар ман шудагӣ буд ку, ҳамаи ҳамай баландӣ будай, ака. Наверҳои гиромии ма, агар ба шумо билети самолёт дар кор боша, марҳамат, ба ватсапи авиакассаи Шаҳноза занг бизанед. Дар 5 дақиқа ана бо сифати баланди корӣ ба шумо билет метиҳанд бо нархи арзон. Айнои мусафеди бобитон гап занен ку, бо скидка ам дора, истифода бубарен. Быха, быха. Куҷо мекардем, шумо бемор? Спортивка кофтасам, духтурҷон. Ина спортивка, гӯш кунед, унҷа палата холиай. Ман худам кофта буромадам. Сардухтур мара медонед, чӣ гуфт? Чӣ мега? Я беморат ки гум шуд, худатам гум шав. Ина ман буромадам, омадам. Шумо ки шабу рӯз ҳамун асл асл мегӯед, ман ҳамин ҷо омадам, қапида шумо. Ин чиай, ин чиай? Костюми нав. Боя спортивка кофтасам, барои кампир кам кам дав дав. Шумо пеш аз ҳама ба ман гӯед, ки ҳамун доруҳое ки ман шумо навиштам, шумо ҳамонҳое гирифтед, хӯрдед ё не? Талхай ки хӯрдесам, беҳад талх баде. Гӯш кунед, ман барои ҳамин шумода гуфтам, ки шумо одаме ки, чӣ мегӯм, ҳамон арақа бисёр дӯст медоред. Ҳамон вақте ки доруро мехӯрем, тасаввур кунем, ки вай арақа, охи додарам, ҳамин қа хушрӯ мегузарад да. Бачам, охи намешава, ки ман ҳамон арақа бихӯраму тасаввур кунам, ки дору вай. Палати 16 гирифтем.